дар рӯзи 2 сафар сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар ноҳияи Восе, шаҳри Кӯлоб ва ноҳияи Балҷувони вилояти Хатлон иншооти таъйиноти гуногунро мавриди истифода қарор дода бо корҳои саҳроӣ ва соҳилмустаҳкамкунӣ шинос шуд. ифтитоҳи бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 73 дар деҳаи Меҳрободи ноҳияи Восе фараҳу шодии сокинонро дучанд намуд, зеро хонандагони ин деҳа қаблан роҳи дарозро тай намуда дар дигар мактаб таҳсил мекарданд. иттилоъ дода шуд ки бино бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Восе бо ҳадафи беҳсозии сатҳу сифати таълим сохта шуда, дар он 480 хонанда дар 2 баст метавонанд таҳсил намоянд. то охири ҳамин сол дар назар аст ки боз 4 муассисаи нави таълимӣ бунёд мегардад. сарвазири мамлакат таъкид намуд ки оянда ҳам дар доираи нақша чорабиниҳои ободонӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо ҳидояту дастгириҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чунин мактабу кӯдакистонҳои замонавӣ сохта шуда барои насли ояндасоз имконоти муосири илмомӯзӣ таъмин мегардад. дар ноҳияи Восе дар доираи ҳадафи 4 стратегии саноатикунонӣ бо суръат коргоҳи нави истеҳсоли дару тирезаҳои пластикӣ ифтитоҳ гардид. коргоҳи мазкур бо саҳми соҳибкори ватанӣ Шодӣ Султонов бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёд шуда, дар он 10 нафар сокини маҳаллӣ бо кор таъмин гардиданд. сарвазири мамлакат дар ноҳияи Восе ҳамзамон аз ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар варзишгоҳи марказӣ ки барои 20 000 ҷойи нишаст пешбинӣ шудааст шинос шуд. то имрӯз 85% корҳо дар иншоот ба анҷом расида, ҳоло дар он насби нишастгоҳҳо ва дигар тадбирҳои ободонӣ идома дорад. вобаста ба иҷрои корҳои боқимонда ба масъулон дастур дода шуд ки иншооти мазкур бо сифати баланд ва дар муҳлатҳои муайяншуда ба анҷом расонда шавад. дар ноҳия ба рушди соҳаи кишоварзӣ афзалияти бештар дода мешавад. дар ноҳияи Восе дурнамои кишти пахта 7570 гектарро ташкил медиҳад. то имрӯз дар майдони 2400 гектар кишти пахта гузаронида шудааст. аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонӣ Саломуддин ва Восил бо истифода аз рӯзҳои мусоид дар қатори васеъ намудани майдони кишти пахта, гандум, ҳамзамон ҳосили қулфинай ва дигар маҳсулоти кишоварзиро афзоиш дода дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми назаррас мегузоранд. аз рӯи маълумот то имрӯз дар маҷмӯъ дар майдони 10 000 гектар замин кишти баҳорӣ гузаронида шуда, ин тадбир боз идома дорад. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавзеъҳои хатарноки ҳудуди ноҳияи Восе корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ вусъат дода мешавад. зимни боздид аз рафти корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ иттилоъ дода шуд ки мавзеъҳои хатарнок дар ноҳия 30 километрро ташкил медиҳад. ҳоло бо ҷалби техника ва коргарони маҳаллӣ корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар чандин мавзеъ идома дорад. таваҷҷӯҳ ба он равона гардид ки барои таъмини босифати корҳо тамоми намуди маҳсулоти сохтмонӣ, сӯзишворӣ ва дигар намуди маҳсулот саривақт таъмин карда шавад, то дар ҳолати боришоти аз меъёр зиёди борон сокинон аз хавфҳои эҳтимолӣ эмин бошанд. дар шаҳри Кӯлоб ва ноҳияи Балҷувон сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода корхонаи истеҳсоли сангу шағал ва майдончаи муосири варзиширо ифтитоҳ намуда, ҳамзамон бо рафти корҳои саҳроӣ дар хоҷагии деҳқонии давлат назар маъракаи кишти пахта дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди пахтаи Кӯлоб ва раванди корҳои иҷрошуда дар мавзеъҳои осебпазири ҳудуди шаҳру деҳоти Кӯлоб шинос шуд. корхонаи истеҳсоли сангу шағал ва бетон дар деҳаи Обшорон аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Рақиб Р дар масоҳати 0 аз 140 гектар замин бунёд гардида, иқтидори истеҳсоли он дар як шабонарӯз 200 метри мукааб сангу шағал ва 500 мукааб бетонро ташкил медиҳад. дар корхонаи навбунёд 20 нафар ба кор таъмин гардиданд. дар кӯчаи 50-солагии шаҳри Кӯлоб ҳамчунин иншооти дигари ҷашнӣ, майдончаи варзишӣ мавриди истифода қарор дода шуд. иншоот дар доираи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Ҳасан Зарифзода бо сифати баланд сохта шудааст ки минбаъд ҷавонон метавонанд дар ин ҷо ба машқу тамрин машғул шаванд. дурнамои кишти пахта дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб зиёда аз 31 000 гектарро ташкил медиҳад ки аз ин то имрӯз дар майдони 10600 гектар пахта кишт гардидааст. ҳоло корҳои саҳроӣ аз ҷумла кишти пахтаи зери плёнка дар хоҷагии деҳқонии давлат назар ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди пахтаи
نوحه کلوب جریان دارد. در نوحه بلجوان ولایت ختلون سروزیر مملکت قاهر رسولزاده از رفت کارهای ساحل مستحکم کنی در موضع کلتچنار شناس شد. درازی این قطعه 2060 متر را تشکیل داده در 1700 متر آن کارها با جلب تکنیک به انجام رسانده شده است. وابسته به این سروزیر مملکت مسئولان را وظیفه‌دار نمود که برای پیشگیری از حالتهای آفت طبیعی و سریع وقت به انجام رساندن کارهای ساحل مستحکم کنی در این موضع تدبیرهای به تأخیر اندیشند.